ду бозии маъфумондаи даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ баргузор гардид. Дар ин раванд дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб дар майдони худ тими футболи Регар Тадази шаҳри Турсунзодаро истиқбол гирифт. Бояд бигӯем ки дар даври 14-уми чемпионати кишвар низ Регар Тадаз ва Равшан бо ҳам вохӯрда буданд ки ин дидор дар шаҳри Турсунзода бо натиҷаи мусовӣ 1-1 хатм шуда буд. қисмати аввали ин вохӯрӣ миёни дастаҳои мазкур бидуни задани гол ба анҷом расид ва футболбозон бо ҳисоби 0-0 ба танаффус баромаданд. Баъд аз 15 дақиқаи истироҳат футболбозони дастаи Регар Тадаз якчанд ҳуҷумҳои канориро анҷом доданд ки билохира ба натиҷаи дилхоҳ низ даст ёфтанд. Дар дақиқаи 51-уми рақобат Нуриддин Ҳамроқулов аз партофти ҳамдастааш истифода карда тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Равшан сохт ва ҳамин тавр ҳисоб кушода шуд. Дар ҳоле ки Регар Тадаз бо ҳисоби 1-0 пешсаф буд, футболбози ин тими футбол Амирҷон Эргашев бо иллати 2 корти зарди гирифтааш аз майдон хориҷ шуду ҳамин тавр меҳмонон бо шумораи ками бозингарон ҳунарнамоиро идома доданд. Аммо аз ин бартарӣ соҳибони майдон самаранок истифода бурданд. футболбозони дастаи Равшан дар дақиқаҳои охири майдондорӣ билохира ба задани голи ҷавобӣ мушарраф шуданд. Саъидтараш дар дақиқаи 90 футболбозони Равшан зарбаи кунҷӣ анҷом доданд ки баъд аз партофту расиши туп ба якчанд нафар билохира вориди тури дарвозаи меҳмонон шуд. Туп баъд аз бархӯрдан ба Самуэл Офари ҳисоб 1-1 гардид ва ҳамин тавр ин гол дар исми легионери Равшан сабт шуд. 2 дақиқа пас Равшан ба пеш баромад, зеро легионери дигари даста Эммануэл Ваненго ҳамин гуна соҳибони майдонро ба пеш баровард. дар дақиқаи 7-уми изофанамудаи охири рақобат бошад, Ҷозеф Акоменди муаллифи голи сеюми дастаи Равшан гардид. ҳамин гуна дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб тавассути 3 голи легионери худ тавонист тими футболи Регар Тадазро бо ҳисоби 3-1 шикаст бидиҳад. ҳамзамон дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ бозии мавқуфмондаи даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олиро бо клуби марказии варзиш Артиш доир намуд. Ин рақобат дар варзишгоҳи Нефтяники ноҳияи Рӯдакӣ сурат гирифта бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи мизбонон ба анҷом расид. муаллифи голи ягонаи дидор дар дақиқаи 75 Азизбек Султонов шуд. дар идома ҳарчанд артишиҳо имкони баробар кардани ҳисобро доштанд, вале аз он имкониятҳо истифода бурда натавонистанд. ҳамин тариқ Куктош дар мавсими имсолаи Лигаи Олӣ бори дуюм клуби марказии варзиш Артишро шикаст медиҳад.